акнун дӯстони гиромӣ дар поёни барномаамон дар бораи намудҳои варзишие ки ҷолиб ҳастанд маълумот медиҳем. имрӯз шумо наворҳоеро тамошо мекунед ки аз рӯи он мусобиқа гузаронида мешавад. номи мусобиқаро метавонем хардавонӣ, харсуронӣ ва ё харсаворӣ бигӯем. ба назарам мусобиқаи хардавонӣ бештар ба ин намуди варзиш дурусттар меояд. ҳарчанд хар дар кишвари мо хеле зиёд аст, аз баргузор шудани чунин мусобиқаҳо дар деҳот шунидаем, аммо надидаем. ба ин нигоҳ накарда, мусобиқае ки бо иштироки харҳо доир мегардад, ҷолибияти хоси худро дорад. дар кишварҳои осиёи марказӣ он бештар дида мешавад. ин наворҳо дар наздикии шаҳри алмато рӯи навор омаданд ва дар варзишгоҳи ипподром наворбардорӣ шудаанд. дар покистон мусобиқаи расмии хардавонӣ гузаронида мешавад ки аз дида ҷолибтар аст. соҳибони харҳо метавонанд сазовори ҷоизаи пулӣ гарданд. мардум ҳам ҷонибдори гузаронидани чунин мусобиқаҳо мебошад. ҳатто ба харҳо ароббачаҳо баста мешавад. шаҳри карочии покистон ва дастаҳо ба мусобиқа омода мешаванд. ин дар рӯзи фарҳангии мардуми синдх гузаронида мешавад. 50 хар аз гӯшаву канор ба мусобиқа омаданд. пеш аз саршавии мусобиқа мардум аз шодӣ ба рақс меомаданду месароиданду мерақсиданд. албатта ин анъанаи мардуми шарқ аст. сипас мусобиқа ҳам шурӯъ гардид. аз рӯи низомнома мусобиқа аз 10 давр гузаронида мешавад. давомнокиаш ҳам 4 соатро дар бар мегирад. бо ғолибон ҷоизаҳо тақдим шуданд. ман мегӯяд ғолиби мусобиқа аввал қадами ғолибиятро ба пеш мондам. акнун дигар мусобиқаҳои сатҳияшон баландтар маро интизор аст. баъд аз мусобиқа ҳатман ин харҳо ба меҳнату машаққати худ бармегарданд ва барои рӯзбеҳии худ кор мекунанд. ҳар кадом хар лақаберо ба худ гирифтааст: компютер, саманд, рахшак, раҷа ва монанди инҳо. аҷаб, ҳангоми ҷустуҷӯ маводе пайдо кардем, ки дар Мексика махсус рӯзе будааст ки рӯзи хар. мардум ин ҷондорро рангу ному медиҳанду ба кӯчаҳо мебароранд, мусобиқаҳо барпо мекунанд.